ҳамдурон азиз, салому алейкум. 24 май 2025 қарор дорем дар хоҷагӣ деҳқони пайванди шаҳри Леваканди, вилояти Хатлон аз пистазоре ки худашон обод кардан як навор мегирем. Мана пистаҳошон 4 сола шудааст. пешаш дар баҳра даромадааст. Ман наздик намеравам, алафзор аст. аз ҳамин дур нишон медиҳам. Мана пистаро бинед, хушаи пистаро. ин дорад, ин ниҳолашам дорад. соли оянда дигар ниҳолҳояш ҳамаш мебандад. худо хоҳад ҳамаш гулхона дорад. пистаи пайвандии худашон аст. аз дасти худашон пайванд кардагӣ. мана ин пистаи акбарӣ. Акбарӣ ё аҳмадӣ? Акбарӣ. Оғо аҳмадӣ. ҳамдурон азиз, ман имсол боз аз Туркия ҳаракат мекунам. ниҳоли писта биёрам. барои чи аз Туркия? Эрони не Туркия. барои ки туркӣ қиматаш баланд аст, бомаза аст, сифаташ баланд аст. ман мехоҳам ки кадоме агар аз писта кунад, агар туркӣ кунад, қимат фурӯшад, соҳиби пул кунад, соҳиби пул шавад. ин маъно надорад ки қимат кунед бозорро. бозорро ман нарх маълум намекунам. дар назар дорам ки туркӣ нисбат ба эрони қиматаш баландтар аст. сифати хуб кардам дар кор. нархро бозор маълум мекунад, ман маълум намекунам. дар паноҳи худо бошад. худо нигаҳбони шумо бошад.